Да зорабда шонем си барои ту, барои касе ки ай аввал намехост ки номаш дар репи ма бошава неке бид, барои касе ки намехост и дидор бини байни мо яке шава неке яке шид. Чашми тарта хоҳ карда гӯшам ки е бегуноҳам, бахшиш нашинохтам вақте ғалтиди пеши нигоҳам, чеҳраите пажмурда шида, аммо жанг пайдо кард, ханда набуда чашмои маро ошиқи шайдо кард. Ман даётира дорам, оилам ба орзуи кӯдакӣ, ман кӯдак медидам та ози модари ду кӯдаки мара кӯдакдор дидан орзуд буд, ози мотам та айби ситораи байни ду хати китфиё татта интихоби шавҳар намондад, интихоби домод кард вақти ту нархи кресай набуд, барои шиштани ӯ ту ҳар вақте ки отказ кардӣ ӯ сад бор дуот кард, неки дуои неки ӯбатак мечтаи ту ози хона вайрон дар ба дар иҷора шар ба шар, дар қичоқи духтараки даст дар дасти шер бачар, нихтаи охирон қирған ҷои истиқоматат, ту расиди ба ҷое ки нашиносанад. Ту кӯдаки бехолаву тағобе бобову омад дар вақти рақси ту байни мардум, хона да хован расид рӯзи нахостай ту омад, ишқи аввалай ту намехости бинад бо ӯ формаву рақсой кадай ту, шонома шаҳбоз омад пешат, неки надониста ки ту рақосаи да қирған да живой музика, неки ёрон бош ҷоном насибаера ки ҳама дидан мехостанша намебинанд, мемонад тайна нақлдори ҳаёта, тоза карда чашмота, ҳойлам хеширини напартофтай нағмоота, хоҳиш наки ҳичиз по-любому меброя реп да неки ғайри ҷои кори ту, ғайри ресторан давом битете корта, ма кленти пасаяни мешам ошиқи рақсот, неки баймон растаяни номта дору гуфти ҳама да маладес қантазан, санга ба дига ном биганта мада насибаи. Да зорабда